шом бахайр дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Ин десерт ниёз ба муаррифӣ надорад. Ба фикрам охир он шахсе ки навори ин десертро омода кард ман ҳастам. Дерояду шероят. Маводи лозим барои шоколади Дубай. Барои мо 300 грамм маскаи писта лозим аст. Метавонед онро тайёр харед ва ё беҳтараш худатон омода кунед. ҳам бомаззатар аст ва ҳам арзон меафтад. Пистаро дар дохили блендер махлуд мекунем. Баъдан ба он як қошуқ равған андохта то ба ҳамин сурат омаданаш хуб махлуд мекунем. Шоколадро дар рӯи ҳарорат об мекунем ва ба тоба 50 грамм маска андохта риштаҳои кадоифро то тилоранг шуданашон таф медиҳем. дохили қолабамонро як қабат шоколад мемолем. Шумо метавонед аз дилхоҳ усул истифода кунед ва дохили яхдон мекунем. Маскаи пистаро бо риштаҳои кадоиф омехта мекунем ва дохили қолабамон пур мекунем ва як қабати дигар аз болояш шоколад мемолем ва ба яхдон тақрибан ба 1-2 соат мегузорем. хуб, десерти мо омода шудааст. Ман боз дар қолабҳои дигарам ба шакли дигар гирифтам. сири бомазза шуданаш дар он аст ки маскаи пистаро худатон омода кунед, шоколади хуб интихоб кунед ва риштаҳои кадоифро то тилоранг шуданаш хуб таф диҳед. умедворам ин дастур писандатон омад. нӯши ҷон ва то дидор азизон.